Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Курси имрӯза дар бонкҳои Тоҷикистон чӣ хеле ки мебинем, бародарои азиз, якдонаги лайка биҷиқена, видеоро тамошо кунед. 1000 рубл дар 1000 рубл дар Бонки Миллии Тоҷикистон 166 сомон 80 дирам, доллар бошад 10,25, яъне ки 1025 сум, евро бошад 1022 сум. Бонки Эсхата 1000 рубл 166 сомон, доллар 1013, евро 1012. Алифбонк доллар 1015, 1000 рубл 166 сомону 80 дирам, евро 1005. Спитамен бонк доллар 1014, 1000 рубл 1000 рубл 168 сомон, евро бошад 1013. Бародаро, лайк, подписатсияро фаромӯш накунед.